Вохӯрии вакили Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон Садриддин Шарипов ва муовини раиси шаҳр Акрамзода Парвиз, инчунин намояндагони ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон бо сокинони ҷамоати деҳоти даҳсолагии Истиқлолият баргузор шуд. Дар ин ҳамоиш оиди паёми имсолаи сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ки санаи 22 декабри соли 2017 баргузор шуда буд, муфассал суханронӣ карданд. Зикр гардид, ки бо пуштибонӣ аз сиёсати хирадмандонаи роҳбарияти олии кишвар сатҳи зиндагии мардум сол то сол беҳтар шуда, барои донишандозии ҷавонон, табобати беморон ва баланд бардоштани сатҳи хизматрасонӣ дар тамоми корхонаву ташкилот чораҳои зарурӣ андешида мешавад. Аз воситаи ахбори омма шумо аллакай огоҳ ҳастед, ки имрӯз, дар ин сол, рӯзи 22 декабри соли ҷорӣ, тибқи тартиботи муқаррарнамудаи Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон, роҳбари давлат, Пешвои миллат бо паёми навбатии хеш ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон муроҷиат кард. Ман оиди якчанд нуқтаҳо ва хусусиятҳои хоси ин паём ба шумо ба шакли хеле ҳам кӯтоҳ шарҳу эзоҳ медиҳам ва як қисми дигари масъалае, ки дар паём омадааст, муҳтарам вакили мардумии мо дар он кас ҳамчун мутахассиси соҳаи соҳа дар ба шумо бо маълумоти пурратар медиҳад. Ва мо ду кас кӯшиш мекунем, ки ба ҳамаи ҳамон ҷабҳаҳое, ки дар паём омадааст, равшанӣ андозем. Гуфта шуд, ки бо дастгирии ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон имсол дар мавсими тирамоҳу зимистон маҳдудияти қувваи барқ аз байн бурда шуд. Ин ҳам бошад яке аз иқдомҳои неки Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба шумор меравад. Ҳамзамон қайд карда шуд, ки аз моҳи сентябри соли 2018 маоши корхонаву ташкилотҳои буҷавӣ, нафақаву идрорпулӣ зиёд карда мешавад, ки ин ҳам барои некуаҳволии сокинон пешбинӣ гардидааст. Пешвои миллат, ки дар паём гузашта буданд, ба шумо гуфта гузаранд. Чӣ шумо медонед, дар паёми соли гузашта дастовардҳои Тоҷикистон дар 25 сол таҳлил карда шуда буд. Имсол бошад, стратегияҳое, ки мо ба наздикӣ қабул кардем, дар Маҷлиси намояндагон ҳам ина қабул шуда буд дар соли ин стратегияи миллии рушд, ки барои солҳои 2016 ва 2030 мебошад. Ҳадафҳои олии рушди дарозмуддати Тоҷикистон баланд бардоштани сатҳи зиндагии мардуми кишвар мебошад. Барои ин чор ҳадафҳои стратегиро муайян кардан дар ояндаи 15 сол. Дар 15 соли оянда дар маҷмӯъ агар ҳисоб карда бароем, хеле ки дар ҳам омадааст, 118 миллиард доллар амрикоӣ барои рушди иқтисодии кишвар равона карда мешавад. Чор ҳадафи стратегӣ муайян карда, ки ин аст: истиқлолияти энергетикӣ ва истифодаи самарабахши нерӯи барқ, аз бунбасти коммуникатсионӣ баровардани Ҷумҳурии Тоҷикистон, таъмин намудани амнияти озуқаворӣ ва дастрасии аҳолӣ ба ғизои ва мусаддиҳӣ чӯб пурмаҳсул мебошад. Ҳамин гуна вохӯрӣ дар муассисаи таълимии коллеҷи ғайридавлатии тиббӣ баргузор шуд. Дар ин ҳамоиш низ намояндагони ҳукумати ҷумҳурӣ ва мақомоти маҳаллӣ бо сокинони ин гӯшаи хоки ватан мулоқот доир намуданд ва дар ин ҷо низ оиди паёми имсолаи сарвари давлат ва иҷроиши нақшаҳо дар соли 2018 мулоқоту суҳбатҳо доир намуданд. Бевосита, чун ҳамасола паёми навбатии Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистонро ба Маҷлиси намояндагон, Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва ба тамоми халқи кишвар гӯш кардем. Дар ин паём бисёр, аз паём то паём, он корҳое, ки ба сомон расонда шуда буд, ва он масъалагузориҳое, ки барои соли 2018 дар паём дарҷ гардид, вобаста ба тамоми пешравиҳои иқтисодию иҷтимоии мамлакат дар паём пурра дарҷ гардид. Ва аз паём то паём чӣ корҳо ба анҷом расонида шуд, дар суханронии муҳтарам Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон пурра ба таври возеҳу равшан инъикос шуд. Мо хуб медонем, ки президенти кишвар ҳар вақте ки дар шаҳри Турсунзода меоянд, ҳатман ин ҷамоатҳоро аз наздик ошно мешаванд ва бевосита боз дастуру супоришҳо ба ҳамин шаҳри Турсунзода, ки воқеан яке аз шаҳрҳои саноатии кишвар ба ҳисоб мераванд. Ва минбаъд мо чӣ хеле ки медонем, ҳам дар паёми соли гузашта, ҳам дар паёми имсола зикр шуда буд, ки мо бояд ки аз марҳилаи кишоварзӣ саноатӣ баргардем ба саноатӣ ва кишоварзӣ. Хуб, ин нукта чӣ маънӣ дорад? Ин нукта ҳамин маънӣ дорад, ки Ҳозир чӣ хеле ки зикр кардед, ки масалан 18 корхонаи хурд, ин корхонаҳои хурд ҳар чӣ қадар тавсеа, ҳар чӣ қадар рушд ёбанд, ҳар чӣ қадар ҳозир мо пеш аз ворид шудан бо фаъолияти коллеҷи тиббӣ ошно шудем. Бинед, як соҳибкор метавонад, ки дар ҳамин фазои ором, дар ҳамин фазое ки амн вуҷуд дорад, як сармоягузорӣ кунад. Яъне сармоягузорӣ чӣ дохилӣ бошад, чӣ хориҷӣ бошад, бе будани амният, бе будани оромӣ, бе будани сулҳу субот, бе якдигарфаҳмӣ ба вуҷуд намебиёяд. Имсол барои мардуми Ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, раиси Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон, президенти маҳбуби ҳамаи мову шумо ба мардуми Тоҷикистон ироа гардид, гуфтанд. Дар ҳақиқат аз он паёмҳои пештара паёми имсолаи пешвои муаззами миллат куллан фарқият дошт. Фарқият дар чӣ буд? Фарқият дар он буд, ки натиҷаҳои он се ҳадафи стратегии давлат, ки дар паёмҳои пешина қабул гардид, натиҷагирӣ аз анамон расидани мардуми Ҷумҳурии Тоҷикистон дар таҳти сиёсати хиратмандона ва оқилонаи пешвои муаззами миллат ба анамин се ҳадафи стратегии давлат, ки ҳамаи мову шумо имрӯз таҳти як таассуроти неку ҷолиб аз паёми сарвари миллат ба Маҷлиси намояндагон ва ба халқи Тоҷикистон қарор дорем. Мо ана ҳамин таассуротҳои худро бояд дар он зоҳир кунем, ки он ҳама дастовардҳое, ки муҳтарам пешвои миллат дар паёмашон бо таҳлилҳои аниқ, бо он натиҷагириҳои бисёр ҳам хуб, бо он дастуру ҳидоятҳое, ки имрӯз назди ҳар яки мову шумо вазифагузорӣ карданд, дар сиёсати давлат, дар устуворгардонии пояҳои истиқлолияти давлатамон, ваҳдат ва сиёсат ва сиёсати Ҷумҳурии Тоҷикистон, таҳкими сулҳу субот ва амнияти давлатамон ҳиссаи арзандаи худамонро гузорем. Дар фароварди ин ҳамоиш миёни сокинон ва меҳмонон саволу ҷавоб ва мубодилаи афгор баргузор шуд. Вохӯрии намояндагони мақомоти маҳаллӣ ва ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон бо ҳамин ба поён расид.